برای همه. салому алайкум бародаро, номи ман Али Муҳаммад аз канали Ғарм Сити. Ман блогери нав ҳастам ва ман мехоҳам ки шумо моро дастгирӣ кунед то каналам рушд ёбад. ман видеои хуб карда мепартоям дар бораи истифодабарии программаи телефон, дар бораи тарҷумаи ҳоли одамони машҳури дунё ва инчунин дар канали ман саволҷавоб низ мешавад. ман фикр мекунам ки ин бисёр хуб аст. ва боз ман забони англисиро медонам. агар касе ки забони англисиро омӯхтан мехоҳад, ман метавонам дар оянда видеои хуб карда партоям. ва барои ғарми бачаҳое ки дар муҳоҷиратанд, метавонам аз шаҳраки ғарм видеои хуб карда партоям. ва мо низ блогерора дастгирӣ мекунем. касе ки блогери нав аст, марҳамат, мо дастгириш мекунем. раҳмати калон.